ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем. На граница гаштем бачаҳо қатӣ. Иншааллоҳ ина тага ина ирӯз 2025 01 11 рӯза, ирӯз 11 рӯза ина бародарам документ надошт. Ҳама каса ина бародаро документ набуд. Чиқар гузаштем бачо? Созая? Тага чиқар рафт омади? Иншааллоҳ ҳама созая. Иншааллоҳ ина гаштесем. Доха. Гап нест. Довталаб барои камарбанди вазни сабуки Юсеф Арман Царукян эълон карда гуфт ки стойкаи ӯ аз Ислам Махачев дида 10 маротиба зуртар аст. Биёед суханҳои Царукянро гӯш мекунем. ма Ислам Махачевро дар ҳама мавқеъ фавран шикаст дода метавонам ва шояд ки барои ин корро кардан ба ман текдаунҳо дар кор намешаванд. Стойкаи ман аз стойкаи ӯ дида 10 маротиба зуртар аст. Дар ин лагери тамринӣ ман бисёртар бокси худро тамрин кардам. Шояд ки ба ман танҳо як зарба дар кор мешавад то ин ки ҳамаи кор ҳал шавад. Зарбаҳои ман дақиқ ва хатарнок шуданд ва ман бесаброна интизорам ки чизҳои омодакардаи худро нишон диҳам, гуфтааст Царукян. Ногуфта намонад ки муҳорибаи Ислам Махачев зидди Арман Царукян аллакай шаби 18 ба 19 январ баргузор мегардад. Аммо пеш аз ин мо шуморо пресс-конференсия, маросими вазнкашӣ ва охирон муҳорибаи рӯбарӯи онҳо интизор аст. Ва дӯстон, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед, чунки мо пресс-конференсия онҳоро тарҷума карда дар ҳамин канал пешкаши шумо мекунем. Довталаб барои камарбанди вазни 61 кг UFC Умар Нурмагомедов ба хотири дӯсти худ Ислам Махачев муҳорибаи олиҷаноб нишон додан мехоҳад. ин шоми вазнин барои дастаи мо мешавад. Ду муҳорибаи унвонӣ барои камарбанд пайҳам. Ислам муҳорибаи маро тамошо карда асабонӣ мешавад, аммо ман муҳорибаи олиҷаноб мегузаронам. Ман кӯшиш мекунам ки ягон зарба сар надиҳам ва ба Ислам қувваи хуб диҳам. Вақте ки дӯст ё бародари ту меҷангад, назорат кардан душвор аст аз оне ки худат меҷангӣ. Вақте ки ту худат меҷангӣ, ҳамаи чизро идора карда метавонӣ. Лекин вақте ки одами наздики ту меҷангад, ту танҳо назорат карда маслиҳат дода метавонӣ. Худат ҷангидан осонтар аст. чизро ҳамаи ҷанговаро тасдиқ карда метавонанд, гуфтааст Нурмагомедов. Ва дӯстон, дар ҳақиқат ҳамин гуна аст. Аввал Умар Нурмагомедов зидди Мераб Дувалишвили барои камарбанд меҷангад ва дарҳол баъди онҳо Ислам Махачев зидди Арман Царукян меҷангад. Ва албатта ки ҳар як одам асабонӣ мешавад вақте ки дӯсташ ё бародараш меҷангад. Барои ҳамин Умар ният дорад ки чунин муҳорибае нишон диҳад ки Ислам тамоман асабонӣ нашавад. яке аз журналистҳои хориҷӣ оиди баромади Нурулло Алиев ва оиди муҳорибаи навбатии ӯ фикрҳои худро баён карда чунин суханҳо навишт. Нурулло Алиев зарари калон надид ва баромади навбатии ӯро аввалҳо ё мобайни тобистонӣ дидан мехостем. Агар ки имконпазир бошад, зарбаҳои ӯ хубтар шуданд. Ӯ омода буд ки дар стойка истода ҷангад, лекин ӯ ҳоло ҳам бояд ки дар болои худ кор кунад. Ман муҳорибаи ӯро зидди Янал Ашмос дидан мехостам ки ин муҳориба барҳам хӯрда буд, навиштааст ин журналист. ва дӯстон, дар ҳақиқат Нурулло муҳорибаи хуб гузаронид ки осеб ва зарари калон нагирифт. Аз ҳамин сабаб метавонад ки баъди моҳи Рамазон тобистониҳо баргардад. Ана оиди рақиб бошад, пас худи Нурулло низ оиди ин чиз ба мухлисон савол дода чунин суханҳо навишт. хостан кофӣ нест, амал кардан дар кор. муҳорибаи навбатӣ маро бо кӣ дидан мехостед, навиштааст Алиев. ва дӯстон, бисёриҳо дар ин комментари Нурулло ҷавоб дода Матеуш Ребецкий нависонданд ва чӣ гуна ки медонед Ребецкий Лоиқ Раҷабовро шикаст дода буд ва бояд ки бо Нурулло Алиев меҷангид. Лекин Нурулло осеб гирифт ва муҳорибаи онҳо барҳам хӯрд. боз дӯстон, Трей Огден аст ки ӯ низ Лоиқ Раҷабовро шикаст додааст ва бояд ки бо Нурулло меҷангид. Лекин ин муҳориба низ барҳам хӯрда буд. чӣ гуна ки мебинем дӯстон, Нурулло Алиев бо се рақиб кори нотамом дорад. Матеуш Ребецкий, Янал Ашмос ва Трей Огден. ҳар се ин ҷангварон бояд ки бо Нурулло Алиев меҷангиданд, аммо ин муҳорибаҳо барҳам хӯрда буданд. худи шумо дӯстон, зидди кадоме аз онҳо Нуруллоро дидан мехостед? Метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.